ассалому алайкум дӯстони азиз, созе назен саломатии хубай духтарако як нуқтаи савдоро имрӯз ма шумода тавсия метиҳам. ҳама чи арзон шудагиай иҷа нав кушодаши духтаро марама дар бинои Корвон Сити рӯ барои тилобозор мешава. Нигоҳ кунен назди тоҷи Зарин инами такхона бинои Корвон Сити марама духтарако бисёриё сабат мепурсанд. ина сабатҳои ино ам хе тайёр кардагӣ аз 50 сомон сар мешидай. марҳамат ина арӯсако бисёр мепурсанд, барои домодо ҳамаш ҳастай. аз 50 сомон сар мешава. иҷа нав кушода шудагиай чӣ тавре ки гуфтум баъд тез аксия мекунанд духтаро. ҳар он чизе ки мехоҳен дар иҷа бо нархҳои хубу дастрас метонен ки харидорӣ кунед. нигоҳ кунед фирминиёш ам ҳастай. аз ами 50 сомон то 1500 сомона сабат тайёр карда метиҳанд. баъд хубиш инае ки доставка бепулай. дар дохили Душанбе доставка бепул. нигоҳ кунед чӣ хел сабатҳои хушрӯа ҳамаи чӣ дорад. сар мекунем духтароко. нигоҳ кунед барои шустушӯӣ чӣ маҳсулоте ки дар корай барои шустушӯӣ дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед. инчунин косметика ҳастай, парфюмери ҳама чи ҳаст. ба шумо нишон метам. мана аҷоиб хушрӯ ина аксия шуда будай 55 сомон 45 сомон нархҳои беҳтарин. баъд интихобуш хеле зиёдай. тональни крема бисёр духтарако мепурсанд. иҷада аз 10 сомон то чанд смая? аз 10 сомона то 300 сомонара тональни крем метонен пайдо кунен. баъд медонен иҷада оптовиам ҳастай. агар хоҳен ина оптовиам биёен харидорӣ кунен. нархҳошон арзонай. мана бинен чӣ хел хушрӯае. ина марҳамат интихоби хеле зиёд. ира бинен охи аҷоибот. ман рақамошонам мемонам катихачон бо ҳамсӯҳбат шавед. ира бинен охи ҳамаи чи ҳаст. мана духтарако худшон медонанд ки консилеру чизу чи дар корайшона дар иҷа ба ҳазур пайдо мекунанд. инами чия? Подмакияж. И база подмакияжо ҳастай. диден ай чанд сомон сар мешавад базо? аз 5 сомон сар карда шумо метонед дар ин нуқтаи савдо база подмакияж харидорӣ кунед. духтарако ина тональни крему и комплекта бинен чӣ хел хушрӯ. тональни губка баъд база и чанд сомон комплект? 50 сомон. ира бинен чӣ хел хушрӯ духтарако. марҳамат ман рақамошонам мемонам. доставка дар кор бошад нависен шона ё ки биёен нами зданияи Корвон Сити биёен. ҳама чи аст. ина краска ина духёи Дубай доранд бисёруш. мана ҳамаи моделҳо ҳастай. хулас баъд медонед иҷада барои модаро аз 8 сомон сар мешидай. шампуношон детский шампун аз 8 сомон то 25-35 сомона. хулас омаден бо бинен масла присипка чизе ки хоҳен ҳастай. хулас беҳтарин интихоб барои шумо дар анамин нуқтаи савдо. мана дар нуқтаи савдои наву таъсис. тарафа бинен духтарако. умувалкои хушрӯ доранд. иё чандан? ина нигоҳ кунен умувалкои хушрӯ доранд. беҳтарин ая 15 сомон. диден ҳамқа хушрӯай качествои иё духтаро 15 сомоне. беҳтарин нуқтаи савдо. мана ҳамаша бо нархи арзон додестиянд духтарако. пушаймон намешавен. ҳатман як бор омада айпеш назар кунен. мана чӣ хеле гуфтум. диден чизе ки дар дигар ҷо 200-300 сомон будай гуфти фурӯшанда 15-20 сомон аймода. хулас биёен бохтон бинен нархҳоро муқоиса кунен. боварӣ дорум ки маъқултон мешавад. азиза дарам пура бинен охиқа интихоб бисёрай. доставка дохили шаҳр Ройгон. рақамошон ҳаст. барои маълумоти бештар бо худшонда муроҷиат кунен. хулас бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаҳс мешавад. хайр саломат бошен. духтарако як нуқтаи савдо ёфтам. нигоҳ кунед нами пенко дар дигар ҷо 40-50 сомона иҷада 15 сомон будай. нав кушода шудагиай чанд моделеш ҳастай. мана иҷа оптови магазинай некем ба нархи оптовиан донадаям метиен. мана бозори Корвон тарафи пажарка бинои Корвон Сити подвал духтаро назди ами тоҷи Зарин даяй шустушӯи калон навистагиай. ира бинен нав кушода шудай. ҳама чишон арзонай. тональни ай 10 сомон сар меша. шампуношон ам хел ина туш помада
тушотон ай чанд сум сар мешавад? туш аз 5 сомон сар мешавад, помада аз 5 сомон сар мешавад. духтаро бинен охи чӣ интихоби бисёр бо медонен дастафкашон бепул будай. марамат биёен хоҳен ай пеш бинен борошуна хоҳен нависен дастафкатон кунан.